музика седа ушиқи мегиу болой мада буша фақат хандаите давой хамали ушаваша духтараки нозанинам ба дили нохоҳам мегум лиш бихандаша бинам братан та эҳтиётиш кун ки ма барош мемирам да зиндагӣ фақат ма ишқ дорум майбахт ма дурум ба дили нохоҳам мегум та саққи чоқиш ки ӯ дӯст медора вақте мегази шаъруш ҳар шаву зангиш биза ӯ шаву хона мера алла бугуд туховуш кун ки ира дӯст медора саҳар ба смс навис ки дӯст медориш сахт ки ба ханда бихеза бидона ишқиш аст фақат илтимос қатиш накун бозӣ намузиқ бишава айтимешам рӯзӣ братан ту я бор бин ӯ холи бари рӯша буги қичоқиш кун ту ҳис кун бӯи хушбӯша вая эҳтиёт кун ай ҳама ба ҷош кун бо чашмиш накунан ай тӯрам рава вая эҳтиёт кун ай ҳама ба ҷош кун бо чашмаш накунан ай тӯрам рава дили ма мега ки э ази сараш нате и дили ма беақлай бахшиш аҳмият натен и ҳоли намефама дилу молирам ёшай дилу мором биша дар кораш нестему садай ма иқаҷон мекандум ҳарфире гуфтам мемурдум ирӯз ма фаҳмидам дар дили ӯ давно ма мурдум гӯё ма мисли саг дар пеши микрофон меҷакам давай бери қагапот намак да ҳар як захмам мада гуфтӣ ки кавалер ма бугӯй аз нави чашмам рехтак майли гуфтам ба ханда худо гуфтам машинам ки фиребат накана илтимоси аз накоре кун ки ӯ ғам набина ты ҳама ва хандак дар бари касе набошӣ вая эҳтиёт кун ай ҳама ба ҷош кун бо чашмиш накунан ай тӯрам рава вая эҳтиёт кун ай ҳама ба ҷош кун бо чашмаш накунан ай тӯрам рава вая эҳтиёт кун ай ҳама ба ҷош кун бо чашмаш накунан ай тӯрам рава вая эҳтиёт кун ай ҳама ба ҷош кун бо чашмаш накунан ай